салому алайкум ва раҳматуллоҳ. хуш омадед ба канали таҷи хариду фурӯш. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва классро фаромӯш накунед. аз чанд дар хонаҳои фурӯшиянд. ҳатман то охира тамошо кунед. мегузарем ба эълони навбатӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулачаро бой кунед. дар ин видео классро фаромӯш накунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунанд. мо бепул реклама мекунем, бепул. ҳатман видеоро падилитсия кунед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, кӯчаи гулбута. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, бания дар даруни ҳамин хонаҳо будааст. аловхона, амборхона, туалет ва ғайраҳо дар берун дар ҳавлини рост карда будааст. ина вадапероводчарам доштааст бародарон. касоне ки харидоре ина хонаҳо шароитиш хуб аст, мақсад ягон камбудӣ нест барои зиндагӣ кардан. 100% документошам 100% об светам доимӣ ҳаст. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 240 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри абдураҳмони ҷомӣ, ноҳияи кӯйибеш. 5 сотиқ замин, 3 дар хона, туалет, бания дорад. хонаҳо ремонташ буд кардагӣ нест. ина трезаҳо часпондагӣ, шикатур кардагӣ нест. мақсад ҳамааш соза. ина усталбарам доштааст барои светкашӣ. об свет дар ҳамин наздикишай. ҳамин хонаҳоро рост мекунӣ, шикатур мекунӣ, рост мекунӣ, обу светам мекашӣ ва зиндагӣ 100% мекунӣ. гирча рӯст мекунӣ, гирдиш рӯст кардагӣ нест. касоне ки харидора ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 70 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғантепа. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, об свет доимӣ ҳаст. документам дорад. ин антени баровайскиам доштааст. тута пеҷгарам ҳаст. туалет, бания, кухнӣ ҳаст. мақсади гап ремонтҳои хонаҳо нормалн ян, замонавиянд. зиндагӣ карда 100% мешавад. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. нархаш 240 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад ин бародар. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи варзоб, деҳаи шехак. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, туалет, бания дар даруни ҳамин бино. об свет дар наздикиш. документош 100%. ина бародарон худтон бинед. антени баровайскиам доштааст. хонаҳо ягон камбудӣ надоранд. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро соҳиби хона мерасонад. нархаш 150 000 сомонӣ. бо мега касоне ки харидоранд, ҳатман занг занад, бо арзон мекунем. мақсад бо мефурӯранаш қайга. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ ноҳияи варзоб, деҳаи бакарон. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет дар наздикиш. ина обаш дар ба пушти хонаш мегзарад. ин хонаҳо дуэтажа будастанд. документош 100% бутанд. туалет, баниярам дорад. бо ҳамаи шароитҳо, мақсад хонаҳо буд чидагӣ нестанд. даруни хонаҳо шикатур кардагӣ тиёранд. ҳамин фақат я сфед мекунӣ, медурой, зиндагӣ мекунӣ. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ин соҳиби хона худаш мерасонад. нархаш 170 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш, деҳаи шаҳриёр.
16 сотиқ замин, 16 сотиқ замин. 4 дар хона, калидорам дорад. Об, свет доимӣ ҳаст. Алохона, баня, туалет ҳаст. Документошам 100%-анд. хонаҳо хонаҳои хубанд, ремонтош нормалиянд. Ягон камбудӣ барои ремонтҳо надорад. касоне ки харидоре ҳатман занг занед ба рақамҳои болои экран буда бештар маълумотро ҳамин соҳиби хона худаш иншааллоҳ мерасонад. ина бародарон худтон бинед. нархаш 130,000 сомонӣ, 130,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншааллоҳ арзон мекунад бародар. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ, ноҳияи Данғара, дуэтажай. ҷамоати Оқсу 8. 6 сотиқ замин, 6 дар хона. об, свет доимӣ ҳаст. документошам 100% бутанд. туалет, баня, алохона ва ғайраҳо ҳаст. хонаҳо ремонтош нормалиянд. ягон камбудӣ барои зиндагӣ кардан надорад. ҳамин мегирӣ хонаҳоро я сфед мекунӣ, я краска мекунӣ, тамом зиндагӣ мекунӣ. ина бародарон, хонаҳо дар трезаш пластик, беҳтарин пластикҳо задагиянд. касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 160,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо арзон мекунад бародар. мегузарем ба эълони навбатӣ. хонаи фурӯшӣ, ноҳияи Қабодиён, деҳаи Тахти Сангин ҷойгир мебошад. 10 сотиқ замин, 10 сотиқ замин. 3 дар хона, туалет, баня дар даруни ҳамин бино ҳаст. об, свет дар наздикиш. хонаҳо мақсад ремонтшоли будка гинес ина. шкатур мекунӣ, я дар трезара мечаспонӣ, я овод мекунӣ, медрои 100% зиндагӣ мекунӣ. документошам 100% бутам дӯстон. мақсади гап касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш иншааллоҳ мерасонад. нархаш 130,000 сомонӣ, 130,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо иншааллоҳ арзон мекунад бародар.